ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам, бо шумо Рамазон. аз ҳамин канал боди хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 сар шудагӣ то бентлие ки мошинои шумоам дар комментария нависондагӣ будем, дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 150 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Hyundai Avante ки соли бароишад 2011 солай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишворӣ бензини холия, авио моторш 1.6. коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 90 000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 599 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад. кондитсионераш ях мекунад. нав айкарея овардага вагония. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм Opel Astra G соли бароишаш 1998 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин газа, авио моторш 1.6. коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 35 000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 233 000 рубл мешавад. мошин растамошка кардагӣ нест. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад и ваз 21099 ки соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, авио моторш 1.5. коробка передачи механика. нархи мошин 9000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 60 000 рубл мешавад ки ранги мошин сирхай. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад. 4 баллони нав дорад. документош тамом шудагия, ҳамиқа проблема дорад. краскаш нав кардагия, аккумуляторашам навай. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум Toyota Camry соли бароишад 2008. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, авио моторш 2.4 литр. коробка передачи автоматика. нархи мошин 65 000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 432 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум ваз 2106 соли бароишад 1998 солай. дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, авио моторш 1.5. коробка передачи механика. нархи мошин 9000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 60 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтагия срочно мефурӯшам. агар харидори аниқ бошед, боз арзонам мекунам гуфтаг. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум
Opel Hatchback соли барояш 1997 сол дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, объем мотораш 1.6, коробка передач механикаи, нархи мошин 28 000 сомония. ба рубл бигардонед 186 000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад гуфтест. электропакет лук. боз гуфтагия маслиҳат мекунем дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Opel Caravan Prasoy соли барояш 1996 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объем мотораш 1.6, коробка передач механика, нархи мошин 30 000 сомония. ба рубл бигардонед 199 000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, ба бензин гаштагия вабше газа дидагӣ нест. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум, Bentley Continental GT соли барояш 2015 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объем мотораш 4.0 литр ки коробка передачи автоматика, нархи мошин 660 000 сомония. ранги мошин сафед аст, спортивния, кузаш купе мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад. чӣ хеле ки мебинед тозаака, хай зур. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. нӯҳум, Opel Astra J соли барояш 1998 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объем мотораш 1.6, коробка передач механика, нархи мошин 33 500 сомония. ба рубл бигардонед 223 000 рубл мешавад ки ранги мошин мокри асфалт, кузаш хатчбек. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонавори моро то охириша тамошо мекунед. бо хабар мешавед аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. даҳум, Opel Zafira соли барояш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин холия, объем мотораш 1.8, коробка передач механика, нархи мошин 40 000 сомония. ба рубл бигардонед 266 000 рубл мешавад. мошина дар ҳолати хуби техникӣ гуфтест, ягон камбудӣ надорад. кондисионер дорад, 100% кор мекунад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ёздаҳум, Nissan Maxima соли барояш 1997 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 2.0 литр, коробка передач автоматика, нархи мошин 14 000 сомония. ба рубл бигардонед 93 000 рубл мешавад ки ранги мошин сервирисия, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад. 4 электропакет дорад, гази евро 4 дорад. хай чӣ хеле ки мебинед, боз телефон кунед, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дувоздаҳум, Gas V10 соли барояш 2003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар рӯдакӣ. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 2 литр, коробка передач механика, нархи мошин 15 000 сомония. ба рубл бигардонед 100 000 рубл мешавад ки ранги мошин сервирисия, кузаш седан мебошад.
мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. ҳамин хел моро дастгирӣ кунед.